Savol: апаҷон, ман зани дуюмам, чӣ маслиҳат медиҳед, ки зиндагии хушбахтона дошта бошам? Хуб, якчанд нуқтаи муҳим аст, ки занҳои дуюм бояд инро донанд. Якум ҳамин аст, ки ҳама он гапҳое, ки шавҳар дар аввали зиндагӣ ба шумо мегӯяд, дар бораи зани якумаш дар назар дорам, ки вай касалӣ асту, ман ба вай якҷоя хоб намеравам, барои қати вай фақат ба хотири фарзандон зиндагӣ дорам. хулоса аксари ҳамхели гапҳо мегӯяд, то дили шуморо ёбад, ки шумо розӣ шавед барои зани дуюм шудан. На ҳамаашро бовар кунед. Ва дуюм, зани аввалро ҳамчун як рақиби худ қабул накунед. Барои чӣ? Барое ки вай агар дар фикри шумо ҳамчун як рақиб бошад, ин зиндагии шумо мисли як майдони ҷанг мешавад, майдони муҳориба, ки шумо ҳаракат намекунед, ки як зиндагии хушбахтонаи худатонро созед, балки ҳамеша ҳаракат мекунед, ки ягон коре кунед, ки ба он зиндагии якумин мард ягон зарари худатонро расонед, халал расонед. амиро дарк кунед. Зани якум то шумо буд ва ин мард то шуморо гирифтан як зиндагии дигар дошт ва дорад ҳоло ҳам. Хуб, ва дорад, дар онҷа зиндагӣ аст. Ин мард бо он зан муносибати хуб дорад, онҳо бо якдигар гап мезананд, хуб, онҳо муомила доранд, зиндагии чандсола доранд. барои ҳамин, яъне инро қабул кунед, хуб мешавад. ва сеюм, дар ин муносибатҳо худатонро гум накунед. барои чӣ ин муҳим аст? барое ки баъзе занҳое, ки ҳамхели зани дуюм мешаванд, онҳо на ҳамаш, баъзеш ҳамахел ҳастанд, ки зиндагиҳошона ҳамаша гӯям, ки куллан мебахшанд ба ин мард. яъне чӣ хел? ҳамеша аз пушти ин мард назорат мекунанд, ҳамеша дар изтиробанд. агар ягон шабе, ки навбати ин зан набошад, ин шавҳар дар пеш зани аввалаш бошад, изтиробашон хеле баланд аст, ки вай масалан ҳоли бо он зан асту чӣ кор карда истодааст. нуқтаи муҳим ҳамин аст, ки зане, ки худаш ба худаш агар хушбахт набошад, яъне ҳамеша дар як ҳолати қурбониву ҳамеша ноладу ҳамин зиқ бошаду ҳамеша ҳамхели ҳолат дошта бошад, вайро ягон марди дунё хурсанду хушбахт карда наметавонад. барое ки хурсандиву хушбахтӣ аз даруни мо сар мешавад, аз худи мо сар мешавад. барои ҳамин болои худатон кор кунед. шавҳарро маркази зиндагии худатон нагузоред, зани якумиро маркази зиндагии худатон нагузоред. қабул кунед, ки онҷо ҳам як зиндагии дигар аст. онҷо ҳам мард чандин сол зиндагӣ кардагӣ аст, фарзанд дорад. инро ҳарчи тезтар қабул кунед, ҳамон қадар метавонед зиндагии хуб дошта бошед.